Писар, баҳри падар ҷонро фидо кун, кафи пояш бибӯс, нарм нарм садо кун, ба вақти зиндагиаш меҳрубон бош, ки фардо дер шавад, имрӯз нидо кун. Магӯ имрӯз, пагаҳ ё ки ин фардо, аввал фармудаи ӯро адо кун. Зиёлаш доимо ҳар рӯз хабар гир, барояш беҳтарин тӯҳфа ҷудо кун. Агарчи шоҳи шоҳони дар олам, барои диданаш худро гадо кун. Хабардорӣ зи Яъқубу зи Юсуф, мабош Юсуф, ту аввал сар ба по кун. Бидон, ки шуд падар аз ту розӣ, баъд аз ин розигӣ сӯи Худо кун. Дӯстони азизу меҳрубон, имрӯз ма баҳри шумо як канали беҳтарин, канали апаҷонмон, ки номи каналаш ҳаст Зарина, пешкаш мекунам. Шумо дар инҷа метавонед ҳар гуна сурудҳои тоҷикӣ, эронӣ, табрикотҳо аз ҳамин канал метавонед дарёфт намоед. Даромадаи апаҷонмона дастгирӣ кунед, бениҳоят хурсанд мешавад. Вай худаш намедонад, ман ирӯз гуфтам, ки як дилакча хурсанд кунам. Чӣ хел подписаться мекунед? Кадоме ки подписаться кардагӣ неста, ҳози ман ина нишон метиҳам. Инами сурхака меҷиқед, баъд зангулаша меҷиқед, шумо мешавед подписаться, обуна, ҳардуш якчай. Дӯстони азиз, ссылка ша бошад, дар якум комментария закрепить мекунам. Ҳатман ам болои кабутака меҷиқед, рост каналаш мерету обуна мешавед. Субҳатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворум, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи Худо, мешава, шукр созем. Инами саҳари тайёр шудем, кати Маҳавашака ба дили хумон гап задем. Дар инҷа ҳардумон гап задем як камтарак, не ки овозомон чунон паст буда, барои мо болош гап задаистам. То охири влог бо мо бошед, дӯстони азиз. Мо барои Маҳваш либос харид рафтестем. Хунук неста, не ки Маҳваш хунук зада. Ҳаво некем гирондагӣ, ягон чаки гизала мебурада, ягон чи мезана. Биё, баравай, тез, азира гашат нако, то ки Соня мактаб рафтани мо омадан дафтареда. Оли соат 8-та, 8 чанд. Мо бояд то соатҳои 12 хонада бишавем. Ҷамъ Маҳваш хушрӯи шиштагӣ буд. Баъдам қариби Садбарг расидем. Касе ки ҳаминҷоро мешиноса, хай, қариби ватан расидаиста будем. Гуфтам, камтарак ҳаминҷа видео куну, ҳам беруно меоя, ҳам Маҳваш меоя. Ҳам шиштагиай, меги профессор боша. Дӯстони азиз, мо Садбарг омадем. Маҳваш дар ҳаминҷо попушӣ мехарем. Наоҷо подземный попушӣ харидемша. Нао подземный да обувь ҳои хушрӯй Фарзада харида будем, обувь ҳои хушрӯйда, попушои хушрӯй барои вай. Ҳозир ҳамҷо мерем, насиб бошад, бо камтарак ҳамҷо, агар дидиста бошед, бо камтарак видео мекунам тона. Маҳваш хунук хӯрдаста. Хунук несте, буги, як инекен хунук хӯракая. Инами подземный ра гуфтестам, ҳаминҷаро обувной кардагиян. Хай, дур омадем. Инаминҷо попушои хушрӯакай, ҳамаш попушай, не ки исмаш ҳамаш оли маҳкам. Мо барвақти баъд омадем, тоба кардаме, ҳама ҷо маҳкам. Медроем инҷа, кубедро. Маҳваши хунукхӯрдагӣ мо либос харидем. Хай, попушиҳоро харидем, оз хона барам, бо хушрӯ нишон метиҳем. Хай. Ва дӯстони азиз, раҳмат, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед. Иҷо боша, мо ай Садбарг аллакай раҳкӣ кардем, бугем. Баъд ҳаминҷоро бо камтараки камтараки видео кардам. Чӣ хеле ки медонед, хайма дар троллейбус рафтестам хона. Маълума, хай, ба троллейбус яке яке телефони хеле мешавад. Ба троллейбус ма ки ҷое бирам, ба автобус, ба троллейбус мерам ё ки ба маршрутка. Ба мошини майда рафта наметавонам. Чӣ мешавам да, наметавонам шишта да, чи сара товхӯрак мешавам дар мошин. Намедонам, чӣ қадр тоза, намедонам. Фақат дар ҳами автобусу дар троллейбус кушоти хушрӯай, чи хеле удобный да, чем мошинои майдак. Дӯстони азиз, меҳрубон, мо омадем хона. Хай, аз декор бо ҳамёро гирифтам, барои торт мекунам. Баъд бояд ду чизи дигаам харид кардем. Хайр, Маҳвашда додаем. Маҳваш китим буд ку. Хай, ҷа варёнка гирифтам, кремша ба варёнка мекунам. Хай, кӯдакода сосиска кати чи. Баъд якта шеф гирифтам аямуҷа. Чӣ хеле ки мебинем, уҷа 27 сума, иҷа 30, барои вай гирифтам. Бо хай чормағз, маска, ҳам хеле чизо гирифтам иҷада. Ана Маҳваш мо боша, ина Маҳваш, биё. Ина Фариза, приветик. Ина Маҳваш. Хай, ина Маҳваш харидем. И дастоша наклейка кардагия, нигоҳ. Инам хеле харидем, материалаш бениҳоят хушрӯй. Ма соли гузашта, 2 сол пеш бугем, якта харида будумша. 2 сол не, 1,5 сол пеш. Пӯшидак, хушрӯ пӯшидака, калта шидакша. Анака ҳозир инаира харидам, ина тройкаи тикток мегирам гуфтак. Хай, тикток гирифтамша, инаи чишам подобие ме ӯ гирифтагим, иҷаш сирх буд, иш сиёҳ буд. Ҳозир ҳамн сиёҳака Фаризада мепӯшонам. Бениҳоят материалаш хушрӯй, бениҳоят зурай. Хай, аз декор дуромадем, ира Маҳвашда дода. Обычный Фариза мегирай дасташ. Баъд попуши якта гирифтем. Амҷо пӯшида омадаги, ҳол нишон медиҳем, чӣ хелай попуши. Попуши чӣ хелай? Амҷо ҳама либосош хай пӯшида омад. Ай садбарг гирифтем. Нархи и бошад 250 сомонӣ, 200 сомонӣ додак. Ҳозир бо як чияки дигам гирифтагем, ваям нишон метавам. Мамудури либосакода попушош инам хеле хай подобие чиш хушрӯ меояд. Ба ҳамон тикток навистагиш, ҳами блестящаш хушрӯ меояд. Фирмини попушай духтаги бақувватак. Ира боша 180 сомон гирифтем. Ма соли гузашта ҳамн кати ҳамон либосош якта кроссовки гирифта будем, то ҳозир мепӯша. Ҳозир ҳам чи нестай, хушрӯ истодагиаю бо нав гирифтамша барои ҳозир пӯшиданаш. Инам хеле ира метавонӣ хай ба колготки, ба фатачам пӯшӣ, лекин ба ҳамин чиёш, подобие ҳами чиёш гирифтем. Бениҳоят хай маъқул шидаиша. Дарунаш мулоимаки хушрӯй, хай кожаный инам хеле. Баъд, дӯстони азиз, инам хеле хай иам фирминия якта бодича гирифтем. Имрӯз, шукронаи Худо, хоҳаракам кӯдакдор шида, ҳамин саҳари занг задан. Баъд ҳамода гирифтем. Насиб боша, қишлоқ рафтем, вай хонамон меем, моам хонамон мерем, қишлоқ уялӣ мерем. Чӣ мекунем? Хая, борогӣ вай нинира мебинем, рӯнамояки нини. Ҳамира гирифтем. И боша 35 сомонӣ. Материалаш бениҳоят хушрӯй, ҳам остиндоракай, ҳам хушрӯяк охе. Баъд ҳар чӣ навистагиё буда, баъд вай бачадор кишидагӣ буд. Баъд ман ҳам ҳам хелиша гирифтам да. Инам хеле хай, дӯстони азиз. Ача, ин тор барои бобоҷон? Не, и гудакиай.